Гурезаҳо чӣ гуна филмро тайёр карданд? Албатта, ҷолиб аст, ки дар бораи филми «Гурезаҳо» ва қаҳрамонҳои филм мову шумо маълумот дошта бошем. Нахустин дар саҳифаи синамои тоҷик жанри комедия ва боевик аз ҷониби коргардони ҷавон Акмал Ҷумаев пешниҳод карда шуд. Филмнома дар мавзӯи гуногун қисса мекунад ва ҷавонон ва наврасонро ба сӯи худшиносию худогоҳӣ ҳидоят мекунад ва умуман филм инъикоскунандаи дунёи рангин мебошад. Дар филм ҳунармандони шинохта нақшофарӣ карданд ва беҳтарин саҳнаҳо, спецэффектҳо барои ҷолиб шудани филм истифода шудааст, ки монанд ба филмҳои Голливуд. Филм дорои беҳтарин сифати замонавӣ дар формати 4К рӯи навор омадааст ва дар як чорчӯбаи муайян ба тартиб даромадааст. Агар чашм ба сӯи синамои тоҷик назар кунем, мебинем, ки рӯз то рӯз пеш рафта истодааст. Бисёртар дар солҳои охир аз тарафи ҷавонони соҳиб истеъдод филмҳои гуногунжанр рӯи навор омадааст. Дар майдони санъати синамои тоҷик далерони нав пайдо шудаанд. Яке аз ин далерҳо Акмал Ҷумаев мебошад, ки ҳаёт ва фаъолияти худро ба санъат бахшидааст, ҳама рӯз аз пайи эҷодҳои нав ба нав мебошад. 6 марти соли 2013 кастинги филми «Гурезаҳо» эълон карда шуд. Дар кастинг хоҳишмандони зиёд ташриф оварда буданд. Аслан ин гуна мактабҳои эҷодӣ ба коргардон имконият медиҳад, ки ба чеҳраҳои дилхоҳаш вохӯрад. Албатта, метавон гуфт, чунин мактабҳои эҷодӣ ба мо имкон меорад, то ба натиҷаҳои дилхоҳ бирасем. Аз тарафи дигар, пайдоиши ва падидаҳои навро ба бор хоҳад овард. Фикр кун, даже наомад. Значит, Скажи, что любишь. Дар кастинг Акмал Ҷумаев маро гуфт, ки ҳамчун омӯзгор, ҳамчун муаллим истодан аз назар гузарон. Ман, рости гап, аз назар гузарондам, баъд ба ман писанд омад. Албатта, зиёд буданд ҳунармандо, аз Донишгоҳи давлати санъати тоҷик буданду, аз дипломдор, бедиплом, хондагиву нохонда бисёр буданд. Баъд, рости гап, ман ба ман беҳад писанд омад, ҳушёр, бигем, ба қавли русо, шустряк як духтар ба мо дар кастинги мо ворид шуд. Ман дарав гуфти ба қавли ё таи чашм карда дарав гирифтам, гуфтам: «О, ана ин ба мо, дар ин филми мо анамин духтар ба кор меравад». Меҳрангези Убайдуллозода. Албатта, Меҳрангези Убайдуллозода бениҳоят духтари чусту чолок, ҳушёр, хуш чақчақ, хуш сухан. Баъд, рости гап, як духтари дигарро интихоб кардам, Лола. Ҳарду дар филм нақш офариданд, беҳтарин нақшам офариданд ва талабот ҷавобгӯ буданд. Мо ҳамонро ман интихоб кардам дар кастинг. Ва, рости гап, барои бандитҳову барои душманҳо Акмал Ҷумаеву Алишер Равшанов интихоб карданд. Дар кастинг бисёртар ҷавонон ҷалб шуда буданд. Аксари онҳо аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон ташриф омада, бо як шӯру завқу баланд ҳунарнамоӣ карданд. Дандонам мекашам, лампочка мехӯрам. Вақте ки фаҳмидам, кастинги филми «Гурезаҳо» дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ман аз ноҳияи Данғара ба шаҳри Душанбе омадаам, чунки аз хурдӣ орзуи актриса шуданро доштам. Вақте ки дар кастинг иштирок кардам, рости гап, аз худ боварӣ надоштам, чунки дар он ҷо ҷавонҳои лаёқатманд бисёр буданд ва хушбахтона дар ин кастинг маро интихоб карданд. Я давно снималась в клипах, и, если честно, я очень мечтала сняться в каком-нибудь фильме. Узнав о кастинге, что Акмал Джумаев снимает фильм, я пошла на этот кастинг, и с успехом я его прошла. Ӯ шаҳриёри бузург ва тавоное хоҳад шуд ва интиқоми хуни маро аз душманонам хоҳад ситод. Тақсирам, шумо ҳама тарафи мо қадам мекардед. Ман ин коғазро барои шумо овардам, дар бораи ҳамон зана, ки кушта шудааст. Ман куштам, ба гардан мегирам. Дар рафти кастинг он чизе, ки аз тарафи аъзои ҳакамон ба иштироккунандагон пешниҳод шуда буд, аз ҷониби иштироккунандагон хуб пазируфта, кастинг дар як чорчӯбаи муайян гузашт. Дилафрӯз гуфтӣ ча? Вақте ки ман дар хориҷа будам, бо тавассути сайт фаҳмидам, ки Акмал Ҷумаев филми «Гурезаҳоро» кастинг карда эълон кардааст ва ман бисёр мехостам, ки дар ягон филм, дар ягон нақш бозӣ кунам ва ҳунари худамро нишон диҳам. Ва чунон ҳам шуд. Ман ҳамун кастинги Акмал Ҷумаев вақте ки оғоз шуд, ман аз хориҷа омадам, рафтам, дар ҳамун кастинг иштирок кардам. Вақте ки пеш аз иштирок кардан дар берун медидам, ки бисёр ҳунармандо аз ҳамаи ҳаму ноҳияҳо омадагиянд, ҷамъ шудагиянд, ҳама ҳунарҳои худшонро сайқал додестиянд, нишон додестиянд. Ва ман дар дилам мегуфтам, ки ин қадар ҳунармандо дар инҷа ҷамъ шудагиянд, ба ман ҷо мерасида бошад ё ки не. Хай, одам ки мегӯянд, чӣ орзуе дошта бошад, бояд орзуяш ҷомаи амал пӯшад. Ҳар одам бояд дилафтода нашавад, ки ё ки дар кастинг роҳ нагирифт, ё ки гуфтанд, ки ту нашудӣ, бо соли дига, хай, ягон рӯз дига биё, бо ягон кинои дига. Баъд ин қадар ҳунармандо ҷамъ шуданд, хай, ҳама даромаданд. Вақте ки навбати ман расид, аки бояд ман медаромадам, ки яке гуфтанд обед. Ҳама доварон ба обед рафтану бо дар берун мондем. Хай, бо тоқат кардаем, бо хай, яке буданд, ки ай обед омаданд, ай обед омаданд. Аки нав навбати ман нав медуром, гуфтум, ки як бачаи дига бо ай пеши ма дуромад. Хай, бо навбати мара бо дар навбат истодем. Хай, вае ки буромад, бо даъват кардам, бо дуромадам. Яке доварон мара дидан, ҳайрон шуданд, бисёртар Акмал Ҷумаев, ки ман бо Акмал Ҷумаев бисёр ҳамкорӣ мекардем, пеш бо ҳам наздик будем. Баъд баъди вақте ки ман хориҷа рафтам, ки чанд қад дигар мо ҳамкорӣ накардем, ҳамин хел дига чӣ шудем, мара дид, ҳайрон шид. Баъд гуфтанд, ки хай, кани ту чӣ ҳунар дорӣ, кани ҳунарта нишон. Хай, мара медонистанд, ки ман дар бисёр клипҳо бозӣ кардагиам, ака дар кино мара ягон кас дидагӣ набуд. Вақте ки ба ман нақши филми «Дар орзуи падар» як порча ба ман гуфтанд, ки ҳамун нақшро бозӣ кун, ҳамун нақше ки Меҳрубон бозӣ мекард, мегуфт, ки дадаҷона, кама надидед. Ман ҳамун саҳнаро бозӣ кардам, камтар этюд буд, ҳамуна бозӣ кардам. Хай, ба доварон маъқул шуд. Дадаҷона, надидед ку ку. Агар ман намекардам, ку ҳамин кор намешид. Шахсан ман дар бисёр кастингҳо иштирок карда будам ва ба ман корҳои коргардонҳо он қадар писанд набуд, барое ки ягон этюд ё ки ягон саҳнача медоданд, мегуфтанд, анами саҳнара бозӣ кун. Ман ҳамн саҳнара бозӣ мекардам, ба онҳо писанд меомад. Баъд мегуфтанд, ки мехоҳӣ, ки дар ҳамин филм нақш офарӣ? Ман мегуфтам, бале, ман барои ҳамин омадам, ки ҳунари худамро бисанҷам. Баъд ба ман мегуфтанд, ки анами қадар маблағ медиҳю мо ба ту нақш медиҳем. Баъд ман мегуфтам, э бародар, охи ман ин қадар пул надорам. Баъд мегуфтанд, ки о, пул надорӣ, куҷо омадӣ? Мегуфтум, охи ҳамун ҳунари худро санҷиданӣ омадем. Баъд мегуфтанд, ки агар не, иҷа ҷои ту нест. Баъд ҳамун сармон хам, ҳамун студия мебуромадем, мерафтем. Ана ман барои ҳамин гап чӣ гуфтаниам, ки гуфтаниам, агар ҳамин коргардонҳо вақте ки кастинг гуфта эълон мекунанд, аз иштирокчиёни кастинг маблағ талаб накунанд. Ана ҳамин қадар чиза мехоҳам ба коргардонҳо бирасонам. Аҳмадро ба ман гарм кун, ман ҳамин дурбинаро ба ту медиҳам. Ту гуфтанӣ, ба ҳамин дурбина давай маро мегирӣ. Ман ба ин дурбин ҳамаи ҷур мебинам. Дар кастинги филми «Гурезаҳо» ҳунармандони шинохта низ иштирок карданд ва он чизе, ки аз тарафи аъзои ҳакамон ба иштироккунандагони ҳаваскорон пешниҳод карда шуда буд, ба ҳунармандонам чунин пешниҳод буд. Молодец. Метавонам гӯям, ки иштироккунандагон олӣ буданд. Ҳатто ба ман имконият овард, ки бо чеҳраҳои нав вохӯрам ва ҳам хел корро мо сар кардем. Ҳангоми навиштани сценария ман ба мушкилотҳои зиёд рӯбарӯ шудам. Барои ҳамаи мушкилотҳоро паси сар кардан ба ман лозим омад, ки Алишер Равшановро даъват кунам. Мо дар якҷоягӣ сценарияро дар якчанд муддат ба итмом расонидем. Ба мушовир Ҳасани Аловиддин пешниҳод кардам. Ҳам хел сценария ба пуррагӣ омода шуд. Баъзе ҳамкасбонамон сценарияро хонда мегуфтанд, ки давомнокиаш бисёр аст. Ман ҳар як образи қаҳрамонҳои филмамонро ба пуррагӣ ҷой намудам, ки ба дили тамошобинон наздик бошанд ва тамошобинон то анҷоми филм чашмашонро аз қаҳрамон накананд. Беҳтар бугу, санго мехарӣ ё не? Ман харида наметавонам. Даставвал дар бораи сценария бигӯем. Рости гап, бародари ман Акмал Ҷумаев омад, гуфт, ки ман ҳамин филмро ҳаҷвашро дар гардани ту месупорам. Ман қабул кардам, хоб гуфтам. Баъд сценарияро, рости гап, хондам, бениҳоят ба ман писанд омад ва хурсандам шудам, ки мо ҳунармандо бо ин хел ҳунармандое, ки дар ин филм буданд, якҷоя бозӣ кардем, якдигаримона ёрдам кардем. Масъалаи ҳаҷв шудам, ман ёрдам мекардам. Масъалае, ки роли бандито мегӯем, роли бандито да Акмал Ҷумаев, Алишер Равшанов якҷоя, бештар се нафари мо, албатта роҳбарамон ака Акмал Ҷумаев ба мо фармон медоданд. Мо бо ҳамроҳии вай кор карда, ҳамин филмро ба навор гирифтем. Вақте ки ман бо сценария шинос шудам, дар он ҷо даводаву паропар бисёр буд ва ман аз худ боварӣ комил доштам, ки ман аз уҳдаи ин нақш мебароям. Илҳом Муродов яке аз машҳуртарин оҳангсоз ва сарояндаи тоҷик мебошад, ки барои танзими мусиқиҳои дар филм истифода бурдашуда саҳми беандозаи худро гузоштааст. Аз мавқеъ ва мундариҷаи филми мазкур огоҳӣ пайдо намуда, барои мусиқиҳои филм аз эҷодӣ ва маҳорати худ барои саҳнаҳои филм мусиқиҳое офарид, ки ба мазмун ва мундариҷаи филм алоқаи зич дошт. Барои Илҳом мушкилӣ рӯз то рӯз зиёд шуд, зеро барои офаридани як филми калон заҳмату талош ва фикронии васеъ лозим буд, то ки дар ҳар як саҳнаҳои филм мусиқиҳои ба мавзӯъ мутобиқ лозим меомад. Бо Илҳом аз даврони хурдӣ дӯст будем ва дар эҷодиёти ҳамдигар кӯмак мерасонидем ва ҳамдигарро дар ҳама маврид новобаста аз ҳунари хеш дастгирӣ менамудем. Ба ёдум аст, Акмал Ҷумаев як рӯз мада занг зад, гуфт, ки ман сценария навистесам, сценарияи филми нав дар бораи, мехоҳам, ки жанраш комедийный боевик бошад. Неки гапа росташ, бисёр сценарии интересный комедийный боевик. Баъд чӣ идеяву чӣ хулосаҳое, ки ман доштам, фикру ақидаома ҳамаша гуфтам. Ба телефону гап задем. Баъд гуфт: «Як рӯз хона биёй, пеш гап занем». Бо як рӯз дароз мо шаб то саҳара фақат сценария маслиҳат карда, гап задем, гап задем. Баъди вай хестам, омадам. Айбай, намедонам, ягон моҳ гузашт, баҳор буд, тирамоҳ да Акмал занг зад. Сценария чанд кас кор кард, ман намедонам, чанд кас айдум шид. Баъд Акмал як рӯз занг зад, мада гуфт, ки сценария тайёрай, тира ролда гирифтем. Ман гуфтам: «Хай, майли». Сценарияша равон кард, сценария гирифтам, хондам. Дар роли ман як аҷоиб, дар ҳақиқат ҳам дар як мафияе, ки чорта шогирд дорад, як шогирдаш бо шогирдора бин, як шогирд дуюм гушна, як шогирд тарсончак, як шогирд ай дасташ ҳеҷ намебиёд, як шогирди дигар наркоман. Ҳамаям ё як мафия. Ана як одами дигар қатишон, панҷум, самый маленький, самый умный, ай ҳама майда, ай ҳама баақл. Именно ҳамин одама бо ролаша бояд ман бозӣ мекардам. Ки хай, ӯ қадар бад нашуд. Сценария хондам, бисёр ба ман писанд омад. Бояд боло нагӯӣ, ман барои ин кадр айсар гирифтесам. Акмал, ҳамон мошин фурӯхтагӣ ё боло гуфтед? Вои замсе камера истода. Ҳамиҷа да Бурҳон неста. Ин ҳами биёмадам пеш пеш ҳаминам кам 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 медави Бурҳон миёи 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 миёи. Чера труба ки бидонан ки здания и че баре аст баре аст. Ай гап задан наку воқеа хуб ай модам. Тоҷира ҳама каса бидаван. Вайра ман провожать мекунам, и медарам и ҳар дара съёмка мекунам. Охи овоза гуфти вали метм ба. Получив роль, я прочла свой сценарий. В этом фильме я играю плохую девочку, которая гонится только за деньгами, за богатством. Для нее любовь — это ничто. Мне было трудно сыграть в этом фильме, но мне было трудновато войти в эту роль отрицательной девушки, потому что я по жизни совершенно не такой человек. Но стараясь, чтобы сыграть эту отрицательную роль этой девушки, мне было трудновато. Но мне каждый раз придавал уверенность и помогал Акмал Джумаев. Каждый раз, когда я, как сказать, падала духом, что у меня не получается, он всегда меня поддерживал, он мне помогал, он мне наставлял на этот путь, что каждый человек в жизни должен что-то, через что-то, как сказать, переступить. Придавая мне эту уверенность, я спокойно смогла сыграть роль плохой девочки. کجا رفتن یو؟ هیچ جا گم نمیشم، این همینجا آدم بکاون بکاون تستر بکاون. تو چی زدی اینجا؟ من چی دادم تست بدم نم. بیا کس بازی کنی نمیفهمم. رفتیم یک. بیا. تیاری برو. سه رفتیم. تیاری. عقیب عقیب تر. یارو تا خمه. ما چیکار کنیم اکمال؟ ای بچو بیخ ها؟ چیکار کنیم؟ مکه اکمال تست روشن. میگیریم بعد بالا دا. رفتیم. Ягон кинофилм бесарпараст намешавад. Якумин кино аст, ки бесарпараст мо ба навор гирифтем. Ҳами ҳар чие ки кард, Акмал Ҷумаев аз аҷайби худаш кард. Рости гап, Акмал Ҷумаев ба тамоми ширкатҳои мобилӣ мактубам навист, аз санг садо шуда, аз онҳо не. Хайр, рости гап, ҳар чие ки мекардем, ҷош меомад, ки Акмал Ҷумаев ҳам бемаблағ мемонд. Мо аз ҷайбаки худ як гуфти русо як себезе мекардем, ҷамъ мекардем ягон сумак ё ки раҳпулӣ мекардем ё ягон пирашки харида мехӯрдем. Акмал Ҷумаев қатъи уже 3 сол, 4 сол шуд, ки мо шиносем, ҳамдигарро бисёр нағз мешиносем. Акмал Ҷумаева бисёр фикрош мада маъқула, фикрҳои нағз мекунад. Баъд чӣ хеле ки ҳамин суханҳо вақте мешини як одами қатъи гап мезанӣ, полслова ними гап туро мефаҳмад, уже медонӣ, ки фаҳмишҳои ҳар дуд як хеле бисёр приятно шита гап задан. Идеяҳои фикрое ки пешниҳод мекунад, фикрое ки кор мешидагӣ, дар ҳақиқат кор медодагӣ ва фикру ақидаое ки ту метӣ, ваям даъваи туғрӣ меояд. Баъд аз ҳамин ҷиҳат бисёр кори мо дур дароз рафта истодааст. Охай шумо кори худтона медонӣ, айдини кор мешед. Ту снайпер. Ду фақат худш аст мекунад. Се. Короче, бачаҳо Бачаҳо, ту снайпери. Ту серьёзно, иста бес. Бача, камтар. Як, ду, се. Ту снайпери. Бо Акмал Ҷумаев муддати зиёд аст, ки ошно ҳастем, дӯст ҳастем. Хулоса, вақте бо ҳам ҳамсӯҳбат шудем, оиди филми «Гурезаҳо» бо ҳам суҳбат кардем. Вақте сценарияи филмро хондем, якчанд идеяҳо, якчанд фикрҳои нав ба назар омад, ки мо онҳоро дар рафти филм истифода бурдем. Хулоса, вақте сабти филмро шурӯъ кардем, боз дар он ҷо ҳунармандони зиёд, яъне ҳунармандоне, ки дар филм нақш бозиданд, Дӯстмурод Шарипов, Алишер Равшанов ва аз гурӯҳи Арабшоҳ, яъне Саъдию дигарро буданд, ки мо бо ҳамдигар суҳбат мекардем. Хулоса, ҳамон рӯз филмро сабт мекардем. Бале, ҳамин хел наворгирии филмро оғоз намуданд ва коргардон ба мушкилотҳои зиёд рӯбарӯ шуда мубориза мебурд барои ба ҳадафи хеш расидан. Чимора нигоҳ мекунӣ? Ина инҷа да бесе. Ту кӯ нахели бизан обезе. Пеш набия бо бизан. Хай, наворгирии филм сар шуд, рафтам, қати бачаҳо шинос шудем. Дар ин филм якум бор, ба хиёлам ҳа, якум бор буд, бо Алиҷон дар ҳамин филм шинос шудем. Бисёр бачаи нағзад, ролдам хушрӯ бозӣ кардагӣ, дар роли кучкар бозӣ кард, бисёр саҳнаҳои аҷиб да бозӣ кардагия. Ана Дӯстмурод хати хай дуюм филма. Умуман, Акмал Ҷумаев филмҳое ки ба навор мегирад, сценарияҳош чӣ қадр ба ман писанд не, ки то что кор мекунем, чӣ хеле ки вая месозем. Гапа росташ, уқа шароит ҳозир нест, ки дар хориҷа ҷавобгӯ филмҳо мо сохта тонем, ай Тоҷикистон, яъне берун. Анакун ҳозир шудестай, хай, шукри Худо, ки ҳозир шудестай, ҳама шароитҳо пайдо шудестай. Раҳмат ака, ҷоро нигоҳ кунед. Ҷоро нигоҳ кунед. Ман Гирифт, бадав. Агар ба ин филм назар кунем, мебинем, ки коргардон тамоми нерӯи қувваи хешро сарф кардааст. Филме, ки барои ҷомеаи солим манфиатовар аст, офариданаш осон нест. Барои аз тарафи аъзои ҳакамон ва тамошобинон баҳои хуб гирифтан, мебояд филмсозони ҷавон кӯшиши талош намоянд, то филмашон рақобатпазир бошад. Снайпера бигир, худат бе. Фаҳмидӣ? Рафтем. Се, нигоҳ накунед, се. Ҳар як мушкилӣ дар вақти наворгирии филм ба ман рӯбарӯ мешуд, чашмамро мепӯшидам, ба ояндаи нек менигаристам. Ай боло хеле поён фурӯ. Ососа биёем, биёем. Так камерада. Тамом, бесе. Гуфти Акмал, дар нақш бисёр ҳамин бозӣ кардан, ин мушкили худша дорад. Вақте ҳамин бачаҳо бисёр ки ҳамин омадан, бояд ҳама ҷамъ шавад: актёр, актриса, режиссёр, дигару дигар, ҳама бояд бошад. Вақте нигоҳ кунед, съёмочный группа ҳама ҷамъ шуд, як актриса агар набиёяд, ҳамун саҳнара гирифта намешавад. Значит, чӣ мешавад? Иха одамо омадагиш беҳуда, камбудиш мешуд, ки ҳама ҷамъ мешудем барои як кас, мешуд, ки ҳама тақсим мешудем, мерафтем. Да, вақф. Дар бораи забон бошад, дар бораи Забони филми мо бошад. Мо, рости гап, филмамонро бо забони лаҳҷавӣ ба навор гирифтем. Мо метавонистем, ки бо забони модарӣ, бо забони адабӣ гап занем, ва ин филм моро водор мекард, ки мо бештар ба забони лаҳҷавӣ гап занем. Талаботи филм ҳамин буд ва ҳунармандоне ҳастанд, ки мо вайро мегуфтем, ки бо забони адабӣ гап зананд ё ба забони модарӣ гап зананд. Рости гап, камакак вақте ки одам бо забони модарӣ гап мезанад, ба забони адабӣ гап мезанад, ҳушаш ба забонаш мешаваду бозиро фаромӯш мекунад. Мо барои ҳамин ҳар касро гуфтем, ки бо забони лаҳҷавӣ гап зананд. Марҳамат, бо забони лаҳҷавӣ филм ба навор гирифта шудааст. Стоп, стоп. Мидо, мидо. Ман мехӯрам охи. Мехӯрдан нест. Уро тамошо мекунем. Тайёрии сценария кино. Дусмурод ва қаловури кохи ҷомӣ. Як, ду, се. Чӣ гои бешир баридам зада? Инҷа биё. Дар ёдум ҳаст, як вақт дига дар ҷои ҳамин зарбазанӣ яке бачаҳо, яке аз ҳамин актёрҳо ҳамин болои ҳамун дудбурояк меояд, дар замин бизана, дигар съёмка монд. Вая биги больница ба скорый бурдем, бо давуҷа э бинависе кира овард, чӣ ба изадаем. Хай, кашокаш бисёр шуд. Аз ҳамин сабаб қариб як моҳ буд, ки наворгирии филм манъ шуда буд. Бо баъди як моҳ бо давом додем. Дар байн бисёр хеле мушкило шуд. Мегӯяд коргардон Акмал Ҷумаев, офаридани филм душвор аст, аммо тамошо кардан ва баҳо додан осон аст. На ҳар кас метавонад бо ин қадар мушкилӣ тоқат кунад. Хулоса, филм беҳтарин филм аст ба назари ман. Жанрҳои зиёдро дар бар мегирад. Яке аз жанрҳое, ки мо дар филми тоҷик истифода бурдем, ба фикрам, ин бори аввал аст, яъне ки жанри боевикро мо дар ин филм истифода бурдем. Жанри боевик, жанри мазҳака, яъне комедия истифода бурда шудааст ва яке аз жанрҳои шинохтатарин, маҳбубтарин ин жанри мелодрама аст, ки дар ин филм се жанр истифода бурда шудааст ва фикр мекунам, ки албатта писанди ҳамаи шумо меафтад. Ин жанре, ки Акмал Ҷумаев ба мо пешниҳод кард, дар Тоҷикистон жанри аввал аст. Якум бор аст, ки ба Тоҷикистон ин жанрро мо комедия, боевик ва каме ошиқиро омехта кардем дар ин филмамон, дар ин киноямон. Ва рости гап, инҷода Аброрҷон аз студияи Истиқлол ба мо кӯмак мекарданд. В жизни реально есть такие девочки, которые бегают только за деньгами, за богатством. Но, посмотрев этот фильм, вы должны понять, что, бегая за богатством, за деньгами, вы упускаете свою любовь, свое счастье. И в конце концов вы остаетесь одни. Лучше бы приглянитесь, когда вам говорят «люблю» от чистого сердца. Не надо смотреть никогда на деньги, на богатство. Бо Акмал Ҷумаев ҳангоми наворгирии филми Интизорӣ шинос шудем. Дертар фаҳмидам, ки ҳамчун коргардони моҳир на танҳо филм мебардорад, балки клипу консертҳо низ сабт менамояд. Акмал Ҷумаев ҳамчун коргардон нақшофарии маро аҳамият дода буд. Аз ин лиҳоз маро ба филми Гурезаҳо таклиф кард. Бовар намекунед, ҳамеша орзу мекардам, ки боре дар ягон филм нақши шефро офарам. Вақте Акмал Ҷумаев ба ман дар ин филм нақши шефро пешниҳод кард, ростӣ, пеши худам қавл додам, ки бояд дар ин нақш тамоми маҳоратамро нишон диҳам. Чӣ гуна бозӣ кардам, инаш ба қазовати тамошобинон пас аз баромадани филм маълум мегардад. Саҳнаи бисёр ба ман маъқул аз ин филм вай саҳнае буд, ки кора мо ҷазир мекунем, мегардем, мебиёем ба шеф муфайрон мекунад. Вақте мара ҷанг мекунад, ман хиёл мекунем, ки гап мада таҳсил надора, ой гап мада бигем, ки вообще умуман касатса намекунад. Дигаро да гуфтеса, ҳар чизе ӯ мега, ма гашта тарафи ваё гуфтеса магане. Баъд мегардем, нигоҳ мекунем, ки дар ҳақиқат мада гуфтеса. Задухӯрд дар филм васеъ истифода бурда шудааст. Коргардон бо кӯмаки каскадёрон тавонист ин гуна саҳнаҳоро хуб ба роҳ мононданд, ки ҳангоми тамошо дилписанд мебошад. Вақте ки задухӯрди филмро ба навор мегирифтем, Акмал Ҷумаев ба мо дод зада мегуфт, ки гуфти русо, реально бизанем, реально бизанем, гуфта мо ба мо дод мезад. Вақте ки ба навор мегирӣ, дар он вақт гуфти ки ҷои ақибгардӣ нест, ҷош меомад, ки дар ҳақиқат мезадем якдигарро, задухӯрди ҳаққонӣ мекардем. Ҷош меомад, ки камакак дурӯғ мезадем. Нашуд, нашуд, гуфта Акмал Ҷумаев мо чӣ мекард, моро аз сари нав ба навор мегирем, гуфта дод мезад. Ҳангоми задухӯрд нигоҳи ҷанг ҳаракатҳои нозуку чусту чолокиро аз актёр талаб мекунад. Дар ин гуна саҳнаҳо актёр набояд иштибоҳ кунад, балки эҳтиёт намояд. Фақат ба мо дод зада мегуфт, ки биё, ҳамин корҳои тоҷикимона монем, як бор мо ба мисли хориҷиҳо, ба мисли Голливуду, Болливуду, туркиёву ҳиндустониҳо филм бигирем, ранги кинои тоҷикӣ нашавад, дар дигар кинои тоҷикӣ монанд набошад, гуфта гапаш буду ҳамин ки аз дигар киноҳо фарқ кунад. Чанд хе ки тонистем, чени қувватамон, мо ин филмро ба навор гирифтем. Медони чӣ кор, бедията ишқат айбиси бизар, иша мегаро, ишқат бизар, бо айбиси ту мегум. Дар бораи заду хӯрдош чӣ? Заду хӯрдош бисёраш айростӣ буд. Заду хӯрдора постановкаоша акробат як бачак омада буд, вай нишон дода буду, баъд Дӯстмуродам бисёр постановкаҳои нағз нишон дод. Ма чи, Акмал придумать кардем, некем оригинально омад. Аз ҷиҳате ки постановкаҳоро бояд актёр мекард, актёр набуд, ки иҷро кунад, яъне ки профессионал. Мо худмон иҷро кардем, аз ин ҷиҳат бисёр захмӣ шудем. Бояд ман сардов ки вақти съёмкаи кино мерафтам, меомадам, баъд аз вай зали машқ мерафтам, вақти таи тана мекардам, бачаҳо мепурсиданд, ки тура кӣ мезанад, диққат, ту чӣ гуноҳ кардагӣ? Мегуфтам, дар кино бозӣ дорам. Чӣ хеле кинои танҳо пури синяк. Сахтар замон мегардон. Илтимос, тез тез кунем ира. Як, ду, се. Аз тарафи дигар, инъикоскунандаи задухӯрд ин коргардон мебошад. Коргардон Акмал Ҷумаев бо як усули нигоҳи нав задухӯрдро ба таври замонавӣ ва талаботи имрӯза тавонист нишон диҳад. Дар як саҳнаи филм ман бо Алишер Равшанов ҷангидем. Барои тамошобинон ба ҷанг бовар кунанд, ба хулосае омадем, ки зарбазаниамон табиӣ барояд, на ин ки сохта. Мо вориди образ шуда, мисли саг ба ҳам дарафтидем. Баъди заду хурд тани якдигарамон захмӣ шуд ва мо натонистем саҳнаҳои нимбаъдаи филмро ба навор гирем. Баъди як моҳ мо боз наворгириро шурӯъ кардем. Агар ба наворҳо диққат кунем, аён аст, ки актёрон ба образҳои мушкил нигоҳ накарда, бо як шӯру шавқи баланд нақшофарӣ карданд. Дар ин гуна саҳнаҳо меафтӣ, мелағҷӣ, ҳатто захмиам мешавӣ. Аз ин дил мондан шудан дар кор нест, фақат кӯшиш кардан дар кор, то нақшро хуб бозӣ. Дар филм эффектҳои махсус ба пуррагӣ истифода бурда шудааст. Инам кори басо нозук ва заҳматталаб мебошад. Чӣ хеле ки Ҳамза Асамӣ мегӯяд, ҳангоми эффектҳои махсусро истифода бурдан дар филм бояд ба наворбардор, рассом, таҳиягар ва коргардон лозим аст, ки пеш аз навор гирифтан аз ҷои воқеа дидан кунанд, чунки эффектҳои махсус боваринок бошад ва дар вақти таҳияи компютерӣ ягон монеа эҷод накунад. Вақте ки ман сценарияро мехондам, дар он ҷо навистагӣ буд, ки эффектҳои махсус, спецэффект мегӯянд ба забони русӣ. Акмал суол мекардам, ки инро чӣ хел мо тоҷикҳо тайёр карда метавонем, спецэффектҳо, ки эффектҳои махсусро. Акмал мегуфт, ки ман инро мехудам мекунам. Баъд вақте ки ба навор гирифтем филмро, Акмал Ҷумаев як қисмашро худаш кард, як қисми дигарашро ба воситаи интернет дар Украина монтаж карда рӯй карданд, спецэффект монанд, бо як қисми дигарашро дар Тоҷикистон. Акмал Ҷумаев бо маблағи калон Ҳамза гуфтани як шахс дар ин ҷо эффектҳои махсусро метавонистааст, рафта дар ҳамон эффектҳоро кардам. Баъд ман баъд аз тамошо гуфтам, о мешудааст, тоҷикои мо ҳам метавонанд. Албатта, мо тоҷико дар дилмон дошта бошем, ҳама корро метавонем мо тоҷико. Албатта, мо гуфта наметавонем, ки эффектҳои махсуси мо мисли филмҳои Голливуд истифода бурда тонистем, чунки дар филмҳои Голливуд аз филм дида дар эффектҳои махсус харҷи зиёд мешавад. Мисол, онҳо ба камтар ба эффекти махсус 2 миллион доллари ИМА хароҷот мекунанд. Аммо мо барои ҷамъбастии филми «Гурезаҳо» 200 ҳазор сомонӣ масраф кардем. Агар ягон камбудӣ дар эффектҳои махсуси мо мушоҳидат кунед, ин аст камбағалии филми «Гурезаҳо». Тура нишону метем. Ман инҷа меғалтам. Як кадр ҳамҷа бигирем, барои графика мумкин ки дар кор Ихе бигирем, ай пара бигирем. Хит намекунам, ки сигаретам тамошо. Ай пара ҳам тари дора? Не, надорад. Дора. Барои трубаи ТЭЦ-ро шикастан ва вайрон кардан ба онҳо лозим омад, ки тавассути шабакаи интернет ба хориҷа ба Андрей Ермоленко муроҷиат кунанд. Баъди гуфтугузор аксҳои трубаро фиристонданд. Баъд аз якчанд муддат дар шакли 3D, ки бо барномаҳои 3D Max ва Cinema 4D буд, ТЭЦ-ро омода карда фиристонд. Акмал Ҷумаев барои эффектҳои махсус ба Ҳамза Самӣ муроҷиат кард. Барои омода сохтани эффектҳо шартнома бастанд. Ба муддати 4 моҳ бо мушкилотҳои зиёд эффектҳои махсусро омода намуданд. Барои эффектҳои махсус дар як чорчӯбаи муайян сурат гирад, лозим меомад, ки филмро бо форматҳои 4К ба навор гиранд ва компютерҳои нави замонавиро истифода баранд ва умуман ҷавобгӯ ба сифатҳои умумиҷаҳонӣ бошад. Дардагема ай паста ка. Баланд, я? Он чизе, ки диққат ҷалбкунанда аст, ин қаҳрамонӣ нишон додани актрисаи тоҷик Меҳрангез мебошад, зеро ин духтарак аз ояндаи нек равшанӣ медиҳад. Шояд баъди қаҳрамонӣ нишон додани шумораи ин гуна актрисаҳо зиёд шавад. Дар вақти наворгирии саҳнаи ТЭЦ, ки мо бояд ба баландтарин ҷои ин турбаи ТЭЦ мебуромадем, коргардон Акмал Ҷумаев ба ман иҷозат надоданд, ки ман ба он баландӣ бароям, чунки он ҷо хатарнок буд. Дар аввал Акмал бо ҳамроҳи Дӯстмурод ба ин баландӣ баромаданд, дар он ҷо наворҳои худро гирифтанд ва ба ман гуфтанд, ки бо компютер, бо эффектҳои махсус нақшҳои туро таҳия мекунем. Рӯзи дигар ба ҳамон ҷо рафтем, ин саҳнаро бо тавассути чархбол ба навор мегирифтанд. Баъд ба Акмал гуфтам, ки ман ба ин баландӣ баромада метавонам. Акмал гуфт: «Аз худбоварӣ дорӣ?» Ман гуфтам: «Бале». Вақте ки ман ба он баландӣ баромадам, рости гап, ҳама ба ҳайрат монд. Ростӣ, ман боварӣ надоштам, ки Меҳрангез болои ТЭЦ баромада тонад, чунки наворбардорамон Бурҳон Сафаров тарсида буд. Хулоса, сабти филм ба анҷом расид. Ба мо бисёр шахсон кӯмак расониданд дар вақти ба наворгирӣ. Яке аз беҳтарин наворбардорон Бурҳон Сафаров, яъне Бахтовар Сафаров ва дигарон ба мо бениҳоят кӯмаки зиёд расониданд. Аз ҷумла он Ҳамзаи Самӣ, беҳтарин танзимгар, ки дар графикаҳои ин филм ба Акмал Ҷумаев бениҳоят кӯмаки хешро расонид. Ман, ростӣ гап, боварӣ надоштам, ки дар ҳудуди Тоҷикистон, яъне ки дар ҳамин худи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамин намуд графикаҳое, ки дар филм истифода бурда шудааст, яъне пешкаш гардад. Ман бори аввал дидам, ки ин намуд Ҳамзаи Самӣ бениҳоят маҳорати худро, заҳмати худро дар ҳамин филм сарф намуд. Тибқи нақшаи пешакӣ филм бояд 2 рӯзро дар бар гирад, аммо ҳангоми сабти он ба мо 2 сол лозим гардид. Ёд дорам, коргардон Акмал Ҷумаев ба ман гуфт, ки кӯшиш кунед, либосҳое ки бо он саҳнаҳо сабт мегардад, дур нашавад. Дусмурод, ки шух аст, боре шӯхиомез гуфт, ки ин либосҳо дар бадам зад, кай халос мешуда бошем? Ҳатто баъд аз филмбардорӣ ба як мухлис тӯҳфа кард ҳамчун ёдоварӣ. Ногуфта намонад, ки ҳама он нафароне, ки дар ин филм заҳмат кашиданд, албатта, барои пешрафти соҳаи синамои тоҷик, барои пешрафти, яъне ки ҷаҳони илму тараққиёт, яъне ки техника, худи шумо ки бинед, албатта, баҳои хешро медиҳед. Ба Акмал Ҷумаев, ки коргардони ин филми «Гурезаҳо» буд, пеш аз ҳама бурдбориҳо хоҳонем ва дар корҳои ояндааш беҳтарин муваффақиятҳоро таманно дорам. Ногуфта намонад, ки бо ҳамроҳи Акмал Ҷумаев мо якчанд нақшаҳои зиёд дорем дар соҳаи шоу-бизнеси тоҷик, дар соҳаи синамо, ва ҳама инҳоро шумо метавонед дар сомонаҳои иҷтимоии Ютуб, яъне ки дар худи канали Аки Рекордс, Аки Медиа ва инчунин дар канали Таҷик Music Production ва Клип Тҷ бо беҳтарин сифат ва ин филми «Гурезаҳо», ки бо яке аз форматҳои беҳтарин 4К ба навор гирифта шудааст, албатта, тариқи 4К пешкаш ва манзури ҳамаи шумо мегардад. Ва он нафароне, ки дар муҳоҷират ҳастанд, аз ҳудуди ҷумҳурӣ, яъне ки берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, озурда набошед ва пешкаши ҳамаи шумо ин филмро бо форматҳои аълосифат Full HD ва формати 4К мо ба шумо ҳатман мерасонем дар ҳамин сомонаҳои иҷтимоии Ютуб, яъне ки дар каналҳои Аки Рекордс ва Таҷик Music Production, албатта, хоҳед дид. Хай, хулоса, ҷамъбасти филма вақте уже буд ши, дар кинотеатр мемонем, ҳама каса ҷамъ мешавем, бо кулли актёро якҷоя шита тамошо мекунем, баъд худтон баҳогузорӣ мекунем. Пӯшида нест, ки рӯз то рӯз кинои тоҷик рӯ ба инкишоф дорад. Аз ин лиҳоз мо, ҳунармандон, кӯшиш мекунем, ки асарҳои нав ба нав офарида, ба талаботи ҷаҳонии муосир ҷавобгӯ бошад ва тамошобини тоҷик ифтихор аз киноҳои тоҷик кунад. Орзу доштам, ки дар ин хел кинофилмҳо нақш биёфарам ва ба орзуям расидам ва боварӣ дорам, ки шумоам баъд аз тамошои ин филм хушҳол мешавед. Боварӣ дорем, ки ин филм мухлисои худашро меёбад ва худои онро мегӯем, ки дар дили мухлисои мо ин филм ҷо шавад. Албатта, дар оянда боз кастинг ташкил мекунам барои филмҳои нав. Насиб бошад, ин охирон филми ман нест. Боз аз қафои филмҳои нав, ки сценарияшро навишта истодаанд, кӯшиш дорам, ки пешкаши шумо гардонам ва умедворам, ки филми «Гурезаҳо» ба шумо маъқул хоҳад шуд.